11 сентябр президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар идомаи сафари корӣ дар деҳаи кулдараи ноҳияи Ховалинг аз намоиши молу маҳсулоти кишоварзӣ ва ҳунарҳои мардумӣ боздид намуданд. Дар намоишгоҳи мазкур намудҳои гуногуни маҳсулоти кишоварзӣ ба тамошо гузошта шуд. дар ин ҷо намудҳои гуногуни маҳсулоти кишоварзӣ ба шаклу услуб ва композитсияи зебо пешниҳод шуда буд. дар намоиши имрӯза мо дарахту бутаҳои ҷангалӣ, меваҳои хушки онҳоро аз қабили хуч, татум, олчабандак, олича, себ, чормағз, зардолу, боз якчанд намуд туғ, зелол ба марази тамошо гузоштаем. аслан иқлими ноҳияи Ховалинг бисёр як иқлими мӯътадил мебошад. Бод ҳавои бисёр хуб дорад. дар ин ҷаҳат тамоми дарахту бутаҳо хуб сабзиш мекунанд. зимни боздид аз намоишгоҳ ба пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ дода шуд, ки иқлими ноҳияи Ховалинг барои парвариши картошка, пиёзи маҳаллӣ, сабзӣ ва карам хеле мусоид мебошад. ҳамзамон иқлими ноҳия барои бунёди боғҳои себ, нок, гелос, шафтолу ва чормағз мувофиқ буда, ҳамасола кишоварзон аз ин намуди маҳсулот ҳосили фаровон ба даст меоранд. маҳсули ҳунарҳои мардумӣ ба мисли анвои нону хӯрокҳои миллӣ ва ҳамчунин асал дар ин ҷо гӯшаҳои ҷолиби намоишгоҳро ташкил медод. дар ноҳия зиёда аз 4570 оилаи занбури асал мавҷуд буда, аз онҳо асали табиӣ тоза ба даст меоранд. ҳоло дар ноҳия дар ҳама шаклҳои хоҷагидорӣ 8088 гектар замини кишт мавҷуд аст. кишоварзону боғдорон маҳсулоти мавсимии худро ҷамъоварӣ намуда, аз он як қисматашро ба фурӯш бароварда ва боқимондаро барои зимистон захира менамоянд.